Учатся. Сегодня какое? 8, да? Подключились? Нет, всё. Чё, сын? Чего? Иди кофту одень, холодно, прохладно. Угу. Прощай! Асан, тихо. Ассалому алейкум, гулдухтарони зебо. Хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. духтарои азиз, ҳозир камтарак духтаро ҷамъ шаванд, баъд эфирамонро сар мекунем. имрӯз қатъи шумо камтар суҳбат мекунем ва оиди розыгриши имрӯза. имрӯз боз як намуд розыгриш гузаронда истодаем ҳамроҳи духтарони команда. чӣ хеле ки гуфтагӣ будам, мо дар як ҳафта як маротиба кабинети як нафарро фаъол мекунем. онҳое ки ҳаракати нағз доранд, чақон ҳастанд, барои ба зарплата баромаданашон камтарак баллҳояшон намерасад, ҳамонро кӯмак мекунем. айни ҳол 5 нафар ҳастанд. духтарои азиз, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. онҳое ки нав пайваст шуданд, беҳад хурсанд ҳастам ки канали мо дастгирӣ мекунед, комментарияҳои хуб менависед. аз ҳамаатон миннатдор ҳастам. духтаро, акнун биёед эфира сар кунем. айни ҳол чӣ хеле ки ман гуфтам, розыгриши маҳсулоти ширкати Атоми мешавад. ана ҳамин гуна духтаро крем набор, дар дохили ин бутилка тоник сиворотка. ана ин капсулачаҳое дидед, майдача, ин сиворотка, ҳам тоник, ҳам сиворотка, 2 в 1. ду чиз дар дохили як қутича. ина духтаро, ҳозир ман барои шумо нишон медиҳам. ина бинед, ана ҳамин гуна сиворотка ва крем. духтаро, ина структураи крема бинед духтаро, беҳад структураш аҷоибот, жирне ҳам нест, серравғанам нест, ҳам барои доғи рӯй, барои маршина беҳад чизи хуб аст. ана ҳамин гуна 5 то набора мо дар розыгриши мо мегузаронем. касе ки намерок харидорӣ кардагӣ бошад, рақам харидорӣ кардагӣ бошад, аз ана ҳамино бурд мекунад яктагӣ. 35 нафар айни ҳол бозӣ мекунанд ва 5 нафар бурд мекунанд. На, позвони бабушке, скажи, у мамы эфир, что хотите. Туда отойди. ана ҳамин хел духтаро. ҳозир Настя телефонома биёрад, баъд сар мекунем. як намуд приложение ҳаст духтаро. через приложение 35 то номерок, 35 то номерока через приложение рандом бозӣ мекунанд духтаро, яъне мегузаронем ва чӣ хеле ки гуфтам 5 нафар бурд мекунанд. ана ҳамин хел духтаро, кани 24 нафар. группаҳотон кати духтарои азиз поделиться кунед эфири имрӯза кати, то ки просмотри зиёдтар гирад. ба онҳое ки рақамҳои чиптаҳои харидорӣ карданд муваффақият хоҳонам. илоҳим ҳаматон бурд кунед духтаро. онҳое ки бурд накарданд, зиқ нашавед, ҳар ҳафта мо мегузаронем. Спасибо за вазифу. так, акнун духтаро биёед сар мекунем эфир ва я розыгрыша. так, ҳозир нишон медиҳам. Настю позови, пусть она мне поможет. Ты сорвала, да? И базилик тоже. Хорошо? баъд духтаро як чиз харидорӣ кардам аз Валберис. шумо кати ҳозир поделиться мекунам. беҳад чизи лозимӣ барои зиндагӣ дар корӣ.
Так, ҳозир духтаро. Так, ана духтарои азиз, дар ин ҷо 5 то набори гидросияния, набори кичхеле ки ман шумова нишон додам. 35 нафар бозӣ мекунанд. 35 нафар. Акнун сар кардем духтаро. ҳозир приложение настроить мекунем. Ана рандом приложение. Ина бинед инҷа 0, инҷа 30. ҳозир 35 мекунем инҷая. Ва бисмиллоҳ гуфта сар мекунем. рақами 27. рақами 27. рақами 27. Акнун мебинем ки зери рақами 27 ки мебинем акнун 27. Бунавша духтараки чаққона ки мо Бунавша ҷон табрик хоҳари азиз тӯҳфатона равона мекунем. Бунавша бурд кардан. Акнун дальше. Да, хватит. Помой машин. Так, акнун дальше. 24. Так, дуюм. 24. Зери рақами 24 ки ҳозир мебинем. Бозам Бунавша. Инаи хоҳара ки мо беҳад бахташ омад кард. Боз ҳам Бунавша. Дальше акнун. рақами 20. рақами 20. Так, Анора бурд кардан хоҳари мо. 20. Анора. Дальше акнун мебинем. Так. рақами 19. рақами 19. Шаҳноза теҷе, шаҳнозаи мо. Шаҳноза ҷон табрик хоҳари азиз. рақами 19 Шаҳноза. Беҳад хурсандам духтаро ки бурд мекунед шумо. Дальше акнун. 32. Фариза бурд кардан. Фариза спонсори беҳтарини мо Фариза бурд кардан. Рақами. Так. рақами 32. рақами 32. Ина зери рақами 32 Фариза бурд кардан. яша сама откроемаш. Ана духтаро. ҳаматона табрик мекунам онҳое ки бурд кардан. хоҳарои гиромӣ, рақамҳои телефонии Фариза ва ватсапи Фариза ва менависед ё ки ватсапи ман ба онҳое ки бурд кардан тӯҳфаҳотона равона мекунем. ана михел духтаро. Акнун саволои шумо ман ҷавоб метиҳам. Баъд распаковкаи ана ҳамин покажи, Настюш, покажи. Ана ҳамин сушилка гирифтам духтаро. ҳозир барои шумо распаковка мекунам. алейкум салом, соз раҳмат. Озодбек Валиев, салом апаҷон. Ва алейкум салом. Атомида кор даромадед апаи хатича навиштам. Так, ҳозир Марина Саш навиштан ки салом апа, келинтон таваллуд кард. Не ҳоли духтаро, келинам охири моҳ ба таваллуд мекунад. Так, дальше Аслидинов, ин чӣ гап? Инҷа розыгрыш, инҷа эфир рафта истодааст. Качественные товары по низким ценам. Мо бо шумо фахр мекунем. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. Беҳтарин чуба мечаспад. Беҳтарин чуба мечаспад. Намедонам духтаро барои чӣ мечаспад. Качествои интернет безеб бошад ё чӣ бошад. Духтаро, ана ин сушилкая ман аз Валберис харидорӣ кардам духтаро. нархи дастраскати 450 рубл ба барои қоқ кардани зелень духтарои азиз. Подними. Барои қоқ кардани зелень, барои гӯшт, барои ҳамаи чӣ хулоса мешавад. Ина бинед. Акнун ҳозир ина мекушоем. Анамин замокшая мекушоем. Нисим не зелень. ҳозир ман шумо просто мисол мебиёрам. Там видно, да, Машун? Да, видно. Ина духтаро.
ана ҳаминҷа мемонем дар дохили хонача. ана ҳамин хел мемонем барои қоқ кардан. беҳа чизи хуб будааст. Якта модарам харидорӣ кардам, якта ман. Ҳам метавонед гӯшта қоқ кунед, ҳам любой чиз, ҳамаи чи метавонед ҳаминҷа хушк кунед. Ина духтарам. Яблоки сушили, да, не говори. Когда сними. Ана духтаро. Ҳозир ман телефонно мегирам, шумова аз наздик нишон медиҳам. Мам, а ты чего не спала? Подожди-ка. Машуню бери чашку. Так, теперь вот туда повесим и закрепим. Хорошо? Вешать за эту штуку? Да. Да, сейчас я покажу как. Духтаро дидед? Ина духтарои азиз. Дута замочек дорад, аз ду тараф замочка мекушоед, дар дохили ин кабутия медозед, мешоед, аввал кабутия медозед, ҳам қоқ мешавад, ҳама тарафа. Давай машун вешай. Яна инҷа кашол мекунем. Беседкава беҳад писанд омад ман ба духтаро. Мама, я смотрю телефон для урока. Я эфир веду. Так. Так, салом духтаро, бурд кардагиҳо табрик мекунам. Ва алейкум салом. Так, команда Олег запросил политическое. Привет. Зани беҳтарин Оиша. Артикулаша монена паҷон. Ҳатман артикулаша дар охири эфирам мемонам духтаро. Там проведи через этот. Все. Падает. Посильнее сделай. Затяни. Все? Тогда завяжи. Иди проволоку найди или какой-нибудь шнурок найди и шнурком привяжи. Ана Михаил духтаро. Софи духтаро ҳамин канали мана дастгирӣ кунен. Пешакӣ аз ҳаматон ба ҳаматон раҳмат. Касе бурд кардан муборак шавад. Салом алейкум духтаро раҳмат апай рудоба эфир зур намечаспад. Так. Қати апай рудоба кор мекунам. Бале тамано қати ман кор мекунам. Хурсандии ҳаёт. Апа келин то на лечение каден ба ҳомиладор шудам. Не духтаро келинама без лечения ами хел худова шукр ҳомиладор шуд. Ягон хел лечение кардагимо не. Так, духтарое ки бурд кард так муборак шавад ба ҳаматон тӯҳфаҳо. Апаи Хатича беҳтарин кор карден. Одами хуб, ай овозаш маълум, ай саломат бошед хоҳари гиромӣ. Так, духтаро ҳамин главными сураташа чӣ хел алиш кунам? Главнитона сураташа шумо через аккаунтатон даромада метавонед алиш кунед. Настройка дароед, бале, нишон метиҳад. Чӣ хел зур ман дида будам хонаи ҳамсояда, бо фикр кардам ин чӣ бошад. Ина нав фаҳмидам. Манбаям мақбул шуд. Али Алибек. Чизе навистан ман успед накардам барои хондан. Духтаро, савол дошта бошад, саволотона тиҳед, набошад ман оиди ширкати атомӣ барои шумо маълумот медиҳам. Духтарои азиз, медонед ман як чиза барои шумо гуфтаниам ки албатта ман ҳақ надорам ки ягон ширката ганда гӯям ё ки ягон ин ширкат аз вай ширкат хубтар. Ҳар як ширкат ба худ як чӣ гӯям плюсҳои худаша дорад. Яъне як кас ба дигар ширкат мақул, дуюм одам ба масалан ширкати атомӣ мақул. Акнун ширкати атомӣ барои ман барои чӣ мақул шуду? Ман ҳамин ширкат ба номнавис шудам духтаро. Барои он ки якум асабои ман инҷава дам мегирад духтаро, бовар кунед. Бисёр савол мешавад. Ман ҳамиқа гуфтагӣ будам, эфир кардаги будам ки барои чӣ ман аз ширкати Фаберлик рафтам. Саволотон ба ҷавоб додам. Боз ҳар эфирам мепурсанд. Духтаро, ман ширкати Фаберлик ганда гуфта нарафтам. Ширкати Фаберлик ҳам маҳсулотҳои ҳам хуб дорад, ҳам босифат дорад, ҳам бесифат дорад.
рости гапа ҳақиқата гуфтан дар кор. Дар ширкати Атоми ҳам ман чизҳои беҳтаринаша харидорӣ мекунам. маҳсулотҳое ки барои ман лозим, маҳсулотҳое ки барои ман дар ҳақиқат кӯмак кард, ман ҳамон чиза харидорӣ мекунам. чизе ки барои ман дар кор нест, ман харидорӣ намекунам. ва дар ширкати Фаберлик ҳам ҳамин гуна буд. сабаби аз ширкати Фаберлик рафтани ман, духтаро, ман давно 3 моҳ пеш аллакай шумова дар ин бора нақл кардагӣ будам. дуюмбора намехоҳам ин чиза аз нав барои шумо нақл кунам. худатон медонед, имрӯзҳо дар шабақаҳои интернетӣ маълумот беҳад бисёр, ки аксарият духтарон барои чӣ оби чашмашон резон шуда ин ширката тарк кардан, ширкати Фаберлика барои чӣ тарк кардан, ҳаматон ба маълум аст ба фикрама. барои ҳамин гапи зиёдатиам дар кор не, саволи зиёдатиам дар кор не, ҷавоби зиёдатиам дар кор не. Он чӣ ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. уже ҳама фаҳмид, кто на что способен. касе ки дуздӣ мекунад, қаллобӣ мекунад, ин хел одам кати дур намекашад робита. ана ҳамин хел духтаро. так дина ки дид як видеоро дар бораи Фаберлик. ина ба фикрам ҳама дид. ман як тамошобини шумо зан Сарфароз Баротов. саломат бошед Сарфароз. солнышка ассалому алайкум, муборак шавад, духтаро насиб кунад. шуморо нағз мебинам. саломат бошед. ман ҳаматона қадр мекунам. взаимна. хурсандии ҳаёт навишта. хай одаме ки мегӯянд ку офтоба ба доман пӯшидан намешавад. духтаро, ягон ҷова коре ки маоши моҳонаш миллион бошаду аз миллион зиёд бошад нест. худатон содда нашавед, худатон хуб фикр кунед. барои чӣ танҳо як нафар соҳиби маошҳои баланд мешавад? танҳо як нафар. барои чӣ? ман масалан бахилиам намекунам, ҳасудхӯриам намекунам. рости гап гӯ ман аз ин хел чиз парҳез мекунам. амин рости гап, аз ин хел чизҳо ман парҳез мекунам. барои чӣ? барои ки барои ман муҳимии ҳаёт, муҳимии зиндагӣ ин дар пули бисёр не духтаро, дар маоши беҳад баланди, маоше ки роҳи ҳаром кати ба даст овардагӣ барои ман мегӯм ку оби чашми чанд оилая гирён карда, резон карда, оби чашми чанд занҳои тоҷики моя резон карда ин маоша ба даст овардан. ман намедонам ин хел одамое чӣ хел бо замин мебардорад, ман намедонам. ана духтаро, сушилка моя кашол кардем. чӣ хел барои худам беҳад маъқул духтарои азиз. нависед фикратона. ана ҳамин хел духтаро, барои ҳамин ман ҳеҷ вақт як каса оби чашмаша резон карда пул ба даст овардан фикр мекунам ки ин нечестно ва неправильно. так софи навиштанд, лекин ба Атоми ягон ширкат намебурад. духтаро, бале, ширкати Атоми ширкати беҳтарин аст. ширкате ки дар ҳақиқат имрӯзҳо дар ҷаҳон дар ҷои аввал меистад бо маҳсулотҳои босифаташ. духтаро, дар ҳақиқат ин чиз ҳақиқат аст. так Сарфароз Баротов навиштанд ки дигар сол шумо келин таваллуд кард? не хоҳар, таваллуд накарда, соли ба наздикӣ таваллуд мекунад, охири моҳ ба. ҳамида навиштанд, апа ҷавоб тиед. чива ҷавоб тиям хоҳари азиз? ман саволатонро успед накардам барои хондан. гулҳои хушрӯ, ҳама ҳавлии беҳтарин тамошои канали шумо асабро ором мекунад. саломат бошед хоҳари гиромӣ. манам барои честни буданашон маъқул. так салом алейкум апа. ашур гулов. ва алейкум салом. хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. асияҷон. так Андрей пишет. Шайтан. Андрей, это вы кому пишете? Я не поняла. салом апаҷони ман, шуморо дӯст медорам. гула чи ҳодихонова. ва алейкум салом. саломат бошед.
баъд чӣ гуфтаниям духтаро, онҳое ки дар ширкати Атомӣ номнавис нестанд, то ҳол марҳамат ба командаи ман. Дар ин ширкат духтаро ягон пули беҳуда сарф намекунед. Танҳо барои реклама мегиред, як бор балатона кабинетатона фаъол мекунед, тамом духтаро. Балҳоятон балҳои як умра. хонатон ҷои нағз ба оромӣ. Бале, хонамо беҳад ҷои нағз ба. Ина оромӣ, спокойствие, атмосфера нагуфти гапо ки ман нағз мебинам. Ҳамин зиндагии ширинии ҳаёт духтаро аз ҳамин мелач иборат аст. Ман фикр мекунам ки ҳамин в каких-то мелачах счастье мегӯянд ку ҳамин рӯз. Ҳамин 4 гули агаротама меканам, ҳамин дар дохили вазочка мемонам. ҳамин кати ман глас радуид мегӯянд ку ҳамин чашмома хурсанд мекунад, мешинам, ҳамин беседка мебурам, тамошо мекунам, мешинам. Ина бинед кӯҳсор, вай тараф кӯҳсор. Анамҷе дида истодаед духтаро кӯҳ. шаҳри мо амихел ҷоҳои кӯҳ ба. Фарзона Холиқзода. Салом алейкум апаи Рудобаҷон. Ва алейкум салом Фарзонаҷон. Так. Сафия Шодизода. Салом апаҷон, шумо инқадар бо маданиятен. Аҳсан. Где живете? Андрей задал вопрос. Живем в Оренбургской области. Ҳамида WhatsApp шон банависед. Ама чӣ ҳаст Атомиба? Духтаро. Так, Андрей пишет. Ты откуда? Я вам ответила. Я с Оренбургской области. Во-первых, Андрей. Во-вторых, это эфир для женщин. Я вас прошу прям, покиньте, пожалуйста, эфир. Это только для женщин эфир. Но если вы хотите какую-то продукцию приобрести в компании Атоми, пожалуйста, пишите на мой WhatsApp. Я вам дам какую-нибудь рекомендацию нужную. Так, добрый вечер. Как вы? Где живете? Как вас зовут? Рахмаджон Урипов. Так, добрый вечер. Меня зовут Рудоба. Я проживаю в Оренбургской области, работаю в компании Атоми. Компания Атоми, где очень хорошие продукции, очень хорошие качественные БАДы. Пожалуйста, пишите, кому что нужно. В конце этого эфира я закреплю свой номер в комментариях. Пишите, что вам нужно. Самые лучшие БАДы в нашей компании, девочки. Так что пишите. Апа хемохем чан сумай. Хемохем 8000 рубль. Андрей, звук. Не знаю, что со звуком, но девочки пишут, что меня слышат. Хандам гирифт ва шайтон ҷӯи шуморам вайрон накард. Хандам гирифт ва шайтон ҷӯи нафаҳмидам хатича чӣ навистед. Хай ба фикрам гуфтаниед ки асаби мана вайрон накард, шайтон навишта. Хай духтаро, барои чӣ асаби ман вайрон шавад? Хайр навист, ман ҷавоб додам. Барои ин, барои коммент. Хейтиро ҳама вақт ҳастанд, будан мемонанд. Як хейтира агар мо критикаша қабул кардан натавонем, мо чӣ хел блогерем духтаро? Ин ҳар як хейтер ки ман тамоми ҳамин ютуба баромада ҷангу ҷанҷол кунам, разбор кунам, ман худама шарманда кунам. Ман зани калон ҳастам, зане ки мисол келин дорам, имрӯз пагоҳ набирадор мешавам, ман худама шарманда кунам. чӣ хеле ки баъзеҳо мекунанд. духтаро, барои ҳамин шумоям ҳамин хел насиҳат неву совет метиҳам, маслиҳат медиҳам ки ҳеҷ вақт қати хейтиротон ин хел гап назанед духтаро. ҳеҷ вақт худатона обрӯтона нарезонед. ҳозиро ман мебинам блогеро эфир мекунанд, як гапҳое менависанд, бовар кунед ман ҳайрон мемонам ки ҳамуно келин доранд, домод доранд, қудо доранд, бародар доранд, фарзанд доранд. Нахуд фарзандошон ягон замечание накунад ки модари ҷон, ту барои чӣ ин хел гапҳое менависӣ? Ссор из избы выносить не надо. Ҳамин проблемаи дохили оилава проблемая бароварда, ина шарманда шуда худатона фарзандотона обрӯшона резонда. Чӣ дар кор ҳамин корро духтаро? Так, барои ҳомиладор шудан аз Атоми чӣ ҳаст? Муҳибба навиштанд. Хоҳари азиз, ватсапи ман банависед. Ман аз рӯи отзивҳои одамо полностью лечение ҳаст барои ҳомиладор шудан.
ҳатман нависед хоҳари азиз, ман ҳамаша мефаҳмонам. Ин ҳамаш аз таҷрибаи зиндагӣ, аз таҷрибаи ҳамин кор дар ширкати атомӣ. На танҳо ман, дигар ҳамин занҳо пештар 2 сол 3 сол пеш кор карда уже ҳамин аз рӯи ҳамин леченияҳо уже табобат карда, уже аз рӯи ҳамин отзифҳо табобат карда уже фарзанддор шудагӣ ҳастанд. Иҳволдин Мама Саидов. Так. Некном Ҳайдаров. Апаи Рудоба, гапои хушрӯ гап мезанед. Саломат бошед. Так, салом апаҷоно, кор кардан мехоҳед ширкати атомӣ беҳтарин. Нависед духтаро, намиҷа ҳамаш духтарои командаи ман, духтарои ҳамин эфир ба ҳамаи духтарои командаи ман марҳамат нависед. Кор дар ширкати атомӣ дар командаи мо. Так, спрей ҳаст барои выпадения волос. Духтаро, так, спрей аз рехтани мӯй дар ширкати мо ҳаст. 3-4 рӯз пас заказом мебиёд, ман шумова дар бораш маълумот медиҳам. Спрей аз рехтани мӯй ва комплексный уход, шампунь ҳаст, қати кондитсионераш аз рехтани мӯй. Ҳамаша якҷоя истифода мебаред, баъд дар ҳақиқат реально ёрдам мекунад. Барои подард, миёндард мегуфтед ягон дору бошад гӯед. Так, ҳозир какрас хайрият ман ба хотиррасон кардед, хоҳари азиз. Ҳамида навиштан. Ҳозир хоҳарҷон дар бораи подарду миёндард ман ба какрас ҳамин вай тайёрам ҳаст. Ҳозир шпаргалкаи тайёр ҳаст. Ҳозир нишон метиҳам. Ина аз группае ки мо ҳозир ҳастем, ҳамин группава, дар ҳамин группа гирифтам, дар ҳақиқат ёрдам кардагӣ. Ана духтаро. Программа БАДов для лечения позвоночника и суставов. Первое – хемохим, турмацин, триактивный кальций, коллаген, комплекс витаминов В. Акнун духтаро, барои чӣ сутунмуҳра дард мекунад, позвоночник дард мекунад? Аз норасогии кальций, аз норасогии коллаген, аз норасогии витаминҳо духтаро. Ба ҳамин хотир вақте ки ҳамин витаминҳои харидорӣ мекунеду, аввал хемохем. Барои чӣ? Хемохем аз организм шлакҳоя мебурорад, инфексияҳои организм ба зарар меовардагия мекушад. Баъдан уже организма як маротиба тоза мекунед. Баъд турмацин истеъмол мекунед. Турмацин ин ҳозир нишон метиҳам. Турмацинам духтаро санаи 14 мебиёд. Ман полностью дар бораш маълумот медиҳам. Баъдан турмацин ман фурӯшба 2 наличия дорам. Касива лозим бошад менависед. Турмацин духтарако ҳозир нишон метиҳам. Так, сейчас Google ба меёбам ҳозир. Турмацинам кальций дорад таркибаш ба духтаро. Ин аз дард ва аз варами пой духтаро. Ана духтарако марҳамат. Турмацин духтаро. Ана ҳамин турмацин айни ҳол манба 2 наличия ҳаст. Ҳамин мебиёд рӯзҳои наздик ба 2 мебиёд. Яктоша ман барои модарам заказ кардам ва 2 мефурӯшам. 2 дигараша ҳоли наомада аллакай фурӯхтам духтаро. Так, духтарои азиз, барои чӣ кальций мегӯям? Ман норасогии кальций. Кальций ин ҳамин устахоне ки уже синду сол меравад ку, уже занҳо фарзанддор таваллуд мекунанд, уже ҳамаи витаминашон фарзанд ба меравада. Лекин онҳое ки синду солашон калонсолтар аст, масалан уже баъди 50 уже аллакай кальций организм ба намемонад, уже тамом мешавад. Ба ҳамин хотир бояд мо 1 сол ба 1 маротиба ақаллан лечения гирем. Так, салом, имрӯз так имя. Ман дар таги дасти як одам регистратсия кардам, 1 моҳ шуд, лекин худам ба ягон каса накардагӣ чӣ мешавад? Агар куҷое регистратсия кардагӣ бошед, агар хоҳиши кор кардан надошта бошед, агар дар ҳақиқат спонсор надошта бошед, марҳамат биёед, қати мо ҳамкорӣ мекунед. Так, салом алейкум Муҳаммад навиштааст. Ва алейкум салом. Ба ҳамин хотир духтаро, онҳое ки хоҳиши кор кардан доранд, ҳамроҳи мо марҳамат.
дар группаи мо ҳар рӯз обучение мегузаронем духтаро оиди ягон маҳсулот, оиди ягон беморие ки дар ҳақиқат ҳамин маҳсулотҳои ширкати атомия истифода бурда табобат гирифтагӣ ҳастанд. ана ҳамин хел духтаро. Кто там, Ҳасанҷон? Лиза, кто? Лиз? Лиза, к нам? Закрой дверь. Ман фикр кардам хонаи мо ва хонаи ҳамсоява. имрӯз мо вай рафтем духтаро, галасоват кардан рафтем. Оренбургская область ба галасование ҳозир саршудагӣ. Губернатори Оренбурга интихоб кардан ба галасование рафтем. Рустами манам дежурство карда истодааст. Так, Софи, апаи рудоба, рекламаи шумо чанд сомон мебошад? Хоҳари азиз, рекламаи мана то моҳи ноябра уже духтаро харидорӣ кардан. Моҳи сентябр полностью як духтарак харидорӣ кардан аз командаи худам. Моҳи октябрам уже занят кардан, ноябрам занят кардан. То моҳи ноябра рекламаи ман занят. Худова шукр мекунам. ин дар бораи чӣ далолат медиҳад духтаро? Дар бораи он ки дар ҳақиқат командаи ман калон шуда истодааст. Дар ҳақиқат духтаро кор карда истодаанд. бори дигар такрор мекунам духтаро ки дар ҷое ки барои шумо маблағи калона ваъда медиҳанд, духтаро аз он ҷо тарсед, аз он ҷо гурезед ва он ҷое ки директоратон шумоя ҳурмататонро ба ҷо намебиёрад, шумояро монанди одам қабул намекунад, аз он ҷо ҳам гурезед духтаро. барои чӣ? Вақте ки шумо масалан бо ман ҳамкорӣ мекунеда, барои чӣ ман шумоя мисол суханҳои қабеҳ гӯям, шуморо фишор биёрам? барои чӣ? шумо ҳамкори ман ҳастед. Шумо ман нагуфта омадед. ҳамин хел не, ман ба ҷои дастгирӣ ақаллан одам дода регистратсия кардан натавонам. Ақаллан сухани хубам кати шумо ва мотиватсия доданам дар кор. На ин ки ҳамаи чӣ гӯям, ҳамаи ҳаракатҳои шумоя ҳамин додзанин кати кушам. ҳамин хел не духтаро. шахсан ман ҳамин хел шудагӣ. давай регистратсия кардан вай ба бонус мешавад. Не, шумо то харидорӣ накунед, ягон кас ба бонус намеравад. модари хушбахттарин, беҳтарин атомӣ ба пеш. саломат бошед хоҳари азиз. хайр духтаро, саволо бошад марҳамат саволотоно тиед. инҷа хатича беҳад дилашона ҳамин дарди дилашона иброз карда истоданд. хоҳари азиз, ман шумоя хуб дарк мекунам. барои чӣ? барои он ки ҳамин гапҳое ки шумо гуфтед дар ҳаққи манам гуфтагӣ буданд. як нафар гуфтагӣ, ина одами бисёр гуфтагӣ не, одами бисёр вай лаганбардорош просто лаганбардорӣ кардагӣ. ин хел одамо рости гап ман одамое ки лаганбардор ҳастанд дур намераванд духтаро. барои ҳамин аҳамият надиҳед. ман бисёр дидам ин хел лаганбардороя. як голоса мебиёранд, голоси мана вайба мебаранд, лекин ман ҳар як голос кардагӣ ҳастам духтаро. голоси ҳамин хотиратон бошад, ҳамин разборҳои зиёд буд 3 моҳ пеш. голосҳои кардагӣ ҳастам. ман ҳамаи голосон ба ҷавоб метиҳам ва ҷавоб додагӣ ҳастам. ман ин хел кардагӣ нестам ки голосонро равон карда ва ё удалит кардагӣ бошам ё як не, ҳамаш ба ман ҷавоб додагӣ ҳастам. монанди ва ё занҳои калон ҳамчун рафтор мекунанд ки монанди як медонед чӣ хел гӯям, ҳамин хел рафтор мекунанд ки хай барои ваё асос ҳамин пул духтаро, пул муҳим, пул вай пул кадом роҳ кати омад, мо кия хона вайрон кардем, кадом кӯдака бехона кардем, аз рӯи барои фарзандои худ кашилоки худамое пур кардему, фарзандои худамое шикамаша сер кардему, лекин кадом оилае мо гирён кардем, ина ва ё фикр намекунанд. рости гап духтаро, ҳамин баъзан вақт аз ман реклама мегирам, мана виҷдонам беҳад азоб метиҳад. агар ҳамин одам набиёяд, беҳад виҷдонам азоб метиҳад. барои ҳамин одамоя миллион пули кисашонба медозанд, ман ҳайрон мемонам. ҳамин алалхусус динангӣ духтар ҳамин қай гирья кард ки бечора бо ҳомиладор будааст. чӣ хел виҷдонашон азоб наметиҳад, ман ҳайрон мондам. мегӯянд ку шоҳ одил бошад,
ҳама ҷо тинҷӣ, ҳама ҷо пурӣ, ҳама ҷо серӣ мешавад. ҳамин подшоҳ агар чашм гуруснаи танҳо фикри худаша кунад, агар мардумам халқам ҳамун давлате ки вай подшоҳӣ мекунад, давлатам гурусна мешавад. Мисол мардумам гурусна мемонад. Барои ҳамин ана ҳамин гуна гапҳо духтаро. Ва медонед як чизи дигар ки бо рақсу бо ҳамин рафтору кирдорашон худашонро шарманда мекунанд. Ҳамин як ширкати нормальные, российский ширкати нормальная тамоман колхоз кардан. Аз рӯи як-ду бесавод тамоман колхоз кардан. Лицои компанияя тамоман ба замини сиёҳ яксон кардан. хай одам бояд камтар худаша рафтору кирдораша, гапи гуфтагиша бояд филтр кунад. Оддӣ карда фаҳмонема, филтр кунад, контрол кунад гапи гуфтагиша. Ман ҳайрон мемонам, баъзан хандам мегирад, ҳам хандам мегирад духтаро, ҳам ин хел одамова раҳмам мебиёд, раҳмам худашон ба не фарзандошон ба. Фарзанди бечора баъд аз ин хел модар чӣ мегирад? Ҳичи. чие меомӯзад? хай як гапи груби забонам ба омаду намегӯям, майлаш. намегӯям. Так. духтаро малоҳат ба фикрам ватсапи ман банависед. Салом апаҷон, ман мехоҳам хати шумо кор кунам. хоҳарҷони азиз, ватсапи ман банависед. Дар охири ҳамин эфир номерои ватсапама закрепит мекунам, яъне менависам, муроҷиат кунед, корро мефаҳмонам, регистратсия мекунам, якҷоя ҳамкорӣ мекунем. ана ҳамин буд духтаро эфири имрӯзаи мо. Ба фикрам ки розыгришамоям нағз гузашт. Духтаро нависед. пагоҳ насиб бошад, видео мепартом, видео монтаж мекунам. Саҳар кати фарзандои мактаба мегуселонамо, барои шумо видео монтаж мекунам. Ва духтаро ҳатман лайка гузоред. вақте ки шумо лайк мегузоред, духтаро, просмотри мо зиёдтар мешавад, рекомендатсия ва бисёртар меғалтад видеоҳои мо. Насимҷон Наимов, апаҷон кадом звания баромадед? Пол мастерӣ насиб бошад, охири моҳ ба мастерия ман мақсад гузоштагӣ, мастерия закрепит кунам. худова шукр мекунам, шукрона мекунам духтаро. Кама тияду ғама натияд. ман масалан ҳамин пули миллионҳои зиёд ба он қадар рости гап метарсам аз миллионҳои зиёд духтаро. худованда ҳамин ризқи додагиш ба ман ҳама вақт шукр мекунам. шукргузор ҳастам. бачаҳом шикамаш сер, ҳар рӯз хӯроки хӯриданӣ дорем, сару либос доранд. худова шукр, ҳамаш ҳаст. барои ман мисол хонадор шудану мошин харидан ин як чизи ғайриоддӣ набуд духтаро. мошин доштем, хона доштем, тамом. ин барои ман ғайриоддӣ не ки ман баромада ҳама ҷо ин чиза реклама кунам. Не духтаро, тем боли гапи дурӯға намехоҳам. так. ютуб Меҳмед, салом. ва алейкум салом, хуш омадед апаҷон, шумо беҳтарин, саломат бошед. раҳмат ба ҳаматон барои дастгириятон, барои комментарияҳои хубатон. ана ҳамин хел духтаро, баъдан ман ҳайрони шавҳарошонам мешавам ки чӣ хел иҷозат метиҳанд қатъи ин гуна зан як нафара гап мезанем, ин гуна зан ҳамкорӣ кардан ва ё аз занҳои ҳамин одамо чие меомӯзад? Аз ин гуна директор чие меомӯзад духтаро? рақсу бозия? центри душанбе баромада рақса меомӯзад ё ки шавҳари каса дуздидана? груби шавадам акнун бахшиш, лекин хай фикри ман, ин фикри шахсии ман. Насимҷон Наимов, апаи Рудоба келинатон ба хона харидедми? хоҳари азиз, келинамо ба хона, ман максимально шумо кати откровенно озод гап мезанам духтаро. келинам ба хонаи ман харидагӣ нестам, падари ман барои фарзандам хона харидан. рости гап ана ҳамин.
барои фарзанди ман, додари ман як фарзанд, як писар, як фарзанд мегӯем тоба. Мо 4 духтар, як писар. Рустами мана ҳамин падару модарам калонкардагӣ ҳастанд. Ба ҳамин хотир падарам барои Рустам хона харидан. Насиб баъди таваллуд карданаш алоҳида мекунем. Ҳозир ремонтоша тамом мекунем, баъд алоҳида мекунем. ҳатман барои шумо аз хонааш навор мекунам. ана ҳамин хел, ҳозираш ба ҳамин хел. худоро шукр мекунам. Так, худшона миллионер навистан. хай ҳамин хел. Ман мегӯм ку як компанияи хай компанияи ганда набуд, компанияи хуби российския тамоман колхоз кардан. Мегӯм ку духтаро тамоман колхоз. лицои компания набояд ин хел бошад. лицои компания ҳама тарафа ба ҳамаи стандартҳо ҷавобгӯ бошад. На ин ки внешностя 50 кило краская молида баромада рақсу бозӣ кунӣ. Ну хай ман намедонам. Ин фикри ман, конечно, ман ҳайрони бародарои ин хело мешавам. Бародарам дорам, охир наход дар зиндагӣ танҳо пул муҳим бошад. духтаро танҳо пул. охир фикр намекунӣ ки хоҳарада намепурсӣ ки ин пула ту аз куҷо гирифтӣ, кие бо хона вайрон кардӣ. хай ин хел одамова шаъну шараф, чест мегӯем ку забони русикати чест мегӯянд. шаъну шарафи оила ягон муҳимӣ надорад. танҳо пул. тамом. нами хел. малоҳат навиштан. апаҷон зачем хоҳарҷон акнун медонед зачем гандагӣ зачем гандагӣ. хай ман фикри худама баён карда истодаам. ана михел духтаро. боз як навигари духтаро. устои хонаи падару модарам короша қариб тамом кард. ина ман дар телефонам кстати духтаро видео кардам. хонаи падару модарама усто қариб ремонташа тамом кард. насиб видеоша нишон метиҳам. вай заказ кардем. ина духтарако хонаи падару модарам. стул заказ кардем, диван заказ кардем. иқа дабдабаю ҳама нест. манам ҳамин оилаи мо падару модарамам дабдабаю ҳамаи дӯст намедоранд. скромный, аккуратный, чистый бошад тамом. ина дидед? усто кораша тамом кард. ина гулҳои модарам инҷа. неизвестный профиль. ассалому алейкум апаҷон, шуморам дар мактаби кӯдакода 3-4 ҳазор метиҳен? бале хоҳарҷон, мо пропис ҳастку, пропис, атлас ҳамаша харидорӣ мекунем. ҳозир ман шумо нишон метиҳам. ина духтаро ҳозир ман аз Валберес духтаро барои фарзандон ман вай харидорӣ кардам. атлас. ина духтаро ҳозир так маи покупки барои худам духтаро анаин шапкача заказ кардам. бинед беҳад маъқул шуд. материалашам нағз. так ина шапкача харидорӣ кардам. баъдан якта ана ҳамин гуна куртка заказ кардам духтаро. ина бинед. ин лайфхак барои хоҳарон. агар ба касе ягон чизи арзон лозим бошад, беҳад нархҳои дастрас кардӣ. ман чизи қимат намегирам духтаро. ман барои ман қулай бошад тамом. так ҳозир китобои ҳозир фарзандома нишон метиҳам. так покупки. ина духтарако ана ин гуна атлас заказ кардам. баъдан мактаби фарзандова атлас лозим аст духтаро. баъдан контурная карта. ина духтарако атлас кати контурная карта барои Лиза заказ кардам. ина ин ҳар як фан ба география ва история ва ҳатман ин чиз лозим аст. агар фарзандотон мактаби Россиява бошад, аз Валберес ана михел менависед духтаро. поиск ба медароеду ана минҷа менависед. так атлас
синфаш чанд бошад фарзандатона? Атлас по географии, допустим, ина синфаш мебурад уже 7 класс. Ана ҳамин хел мебурад, чизе ки лозим ё ки афтараша менависед, афтараш ки ҳамаша чизи лозимитона харидорӣ мекунед духтаро. Беҳад қулай аст. духтаро номи каналам дигар карда тонистам, раҳмат. Интернет магазин Атоми, беҳтарин хоҳарҷон, беҳтарин. Чанд пулӣ додан мактабаш да? Неизвестный профил. Шумо пурсидед ки чанд пулӣ аз тарафи мактаб додан хоҳарҷон? Не, аз тарафи мактаб мо ба пул наметиҳанд. Аз тарафи соцзащита канцтовар метиҳанд. Канцтовароша ҳозир ман нишон метиҳам. Иди Настю позови, канцтовар принесет. Ҳозир Настява додам. Ҳамаш ба метиҳанд канцтовару духтаро, лекин боз ман худам дополнительно харидорӣ мекунам. Вай кифоя нест канцтоваре ки аз тарафи соцзащита додан. Боз мо қариб 7000-8000 харид мекунем. салом алейкум. Ва алейкум салом. Интернет магазин Атоми. Апаҷон, хонаи падартон дар Тоҷикистон ё ки дар Россия? Дар Россия ҳам хона доранд, дар Тоҷикистон ҳам хона доранд падару модарам. Неизвестный профиль. Все родители... на нужды класса. На нужды класса албатта 1000 рублӣ, 2000 синфи Лизава 1000 рублӣ партофтем, синфи Настява 2000, ҳозираш ба временно то соли нава, баъд дарши бо скидываться мекунем, бо мепартоем. Апай мавҷуда, хуш омадед апаҷон. Хуш омадед апаҷон ба эфири имрӯзаи мо. Настя, а вот этот канцтовары, который тебе дали, ты уже все это израсходовала, нет еще? Нет, еще не израсходовала. Ну, принеси, давай покажем, тут спрашивают. Ну, я только тетради не открыла. Не открыла? Да, Хулоса, хорошо. Хулоса духтаро дафтар метиан, а соцзащита дафтар, ручки там, да, что еще? 4 ручки, 2 черные ручки, простые карандаши, текстовый делитель, общие тетради, обложки. Ну, только у меня были обложки. Там файлы, папка и эти листы снегурочек. Там Ну, все, понятно. и эти, Все понятно. линейки, конспективы. Они моҳон 4000 барои якум класс. Барои якум класс додагӣ будам. Ҳозир Ҳасан Ҳусейни ман синфи се, Лёня синфи се, барои якум синф додагӣ будам хоҳарҷон. Ин фонд ба месупоред ку? Моям где-то 4000 супоридагӣ будем. Хотирам ба ҳаст ки якум соле ки Ҳасан Ҳусейн мактаб рафтагӣ буданд, ҳамин Лизаям мактаб рафтагӣ буд, Настяям 3000-4000 супоридагӣ будем. Застегнись. Албатта якум синф бараванд месупоред. Охир то синфи 4 мехонанд ку баъд остаткаҳоша соли оянда ва мегузаронанд. Падарка ва ҳами хелиҳова расход мекунанд. Қосим Аминов, салом ба ҳама. Ва алейкум салом. Хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. Онҳое ки нав пайваст шуданд, хуш омадед. Апаҷон, хеле муомилатон хуб аст, мошоалло. Саломат бошед. Так. хуш бошен навиштан. Сарвиноз, хуш омадед. ютуб Меҳмед. Апаҷон, каналтон номаш чи? Рӯзномаи модари 8 фарзанд номи каналам. Подписаться кунед. Ҳамаи рекомендатсияҳо мебиёд барои вай видеоҳоша, рекомендатсияш мебиёд видеоҳо моя. Саидов, ва алейкум салом, раҳматуллоҳ ва баракоту. шумо барои гуфтанатон нағз мебинам. Хай духтаро, савол бошад, марҳамат. Так, Мустафо навиштан. Духтаро, ҳозир ҳамин савол оиди Парвина. Қати Парвина хеле вақт шуд гап задагӣ нестам. Хай лекин намедонам, ягон чиз гуфтан намехоҳам духтаро. Мегӯям ку як чӣ хел гӯям, занҳое ки ҳамин хонавайронкун ҳастанд, ин аз ин корашон намегарданд духтаро. Ин уже хуни ваёла шиштагӣ, ин уже чӣ хеле ки мо саҳар аз хоб мехезем, барои фарзандо мо
завтрак тайёр мекунем. Барои мо вазифаи ҳаррӯзаи мо барои фарзандон. Аба ин гуна занҳое ки оилавайронкун ҳастанд, ин барои ваё как в порядке вещей. Ваё аспаи анамин хонаи як каса вайрон кардан. Ман онҳое ки масалан заношон бемор бошаду зан мегиранд, ман барои ваё ягон чиз гуфта нестам. Ваё ҳақ доранд. Мисол, онҳое ки дидаву дониста зиндагии як каса вайрон мекунанд, ман ҳайрон мемонам. Баъдан як чизи дига ки духтаро ино ҳамин чиза пеш мебиёранд ки суннати пайғамбар, зани дуюм, зани охир вай вақтои мардҳо ҷанг мерафтанд, замонаҳои вазнинӣ буд. Хай ҳозир бошад ҳамин барои корои бероҳагии худашон суннати пайғамбара мисол мебиёранд. Ман ҳайрон мемонам. Охир ту чир ки нохуни пайғамбара мо намеарзӣ, наход охир ҳамин чизоя тамоман ҳайрон мемонӣ. Намехоҳам ҳамин мавзӯи як беҳад вазнину душвор, ина ҳар як кас оилаи худаша худаш медонад, худаш ҷавоб медиҳад. Қосим Аминов не, ман зан ҳастам, соҳиби 3 фарзанд. Беҳтарин. Имя манам 30 сола ҳастам. Ана ҳамин хел духтаро. Мавҷуда 1976 апаҷон моҳон ин праздникора намегузаронем. Баъд духтаро ҳамин оиди празднико масалан бисёртар аз Тоҷикистон мебиёяну мегӯянд ки Россия ва праздникоша қайд намекунем, фарзандотон детсадба мераванд. И хел накунед духтаро. Праздникошон бошад, қатори ҳамин кӯдако праздникашона қайд кунанд. малоҳат навиштан апаҷон барои нафсшон мекунанд. Бале 100%. ана михел барои ҳамин праздникошона қайд кунанд фарзандотон, қатори ҳамон кӯдакои детсад будагӣ ё ки мактаб будагӣ. Шумо ҳозир кӯдакотонро алоҳида кунед, масалан қати ҳамон группа якҷоя қайд накунанд. Ин безеб ҷое ки зиндагӣ мекунӣ, қонуну қоидаи ҳамон ҷое бояд мо ҳурмату иззаташа ба ҷо биёрем. Не рви цветы, не рви эти цветочки, Малика. Так я не рву, они будут цепляться, цепляются. Понятно. Ман мефаҳмам, апаи рудова пеши алоҳда чӣ ҷавоб медиҳем. охир хоҳарҷон, мо Россия омада зиндагӣ карда истодаем. Ҷое ки зиндагӣ мекунӣ бояд мегӯянд ку русо мегӯянд ки в чужой монастырь со своим уставом не заходят. Яъне ҳозир оддӣ карда фаҳмонам, шаҳри бегонава омадем, мо қонуну қоидаи худамо инҷо ҷорӣ намекунем духтаро. Ҳеҷ вақт ин корро накунед. Ман шахсан фикри ман ана ҳамин. Хайр ин мавзӯи беҳад мавзӯи муҷмал, мавзӯи политически, ман ин габа гап задан намехоҳам. Лекин фикру ақидаи ман ана ҳамин. Фарзандои ман ҳамаи праздникҳоро иштирок мекунанд. ҳозир ман якта праздникро иштирок намекунад гӯям, сразу аз соцзащита мебиёд проверка. Ин нодуруст. Так. ҳозир духтаро смс ина духтаро смс беҳад зиёд шудааст. хайр духтарои азиз, эфири имрӯзамона ба охир расонем. Эфир ба духтаро 82 нафар, лайк 34 тамом. Куда? В парк? Да. Не, бачам, сегодня уже поздно. Завтра пойдем. Завтра. Блин, ну. 3-4 рӯз боз паи ҳам кӯдакока ки парк мерафтем, ҳозир мегӯяд ки парк равем. Завтра пойдем. Уже поздно. Смотри, уже темно стало. Видишь? Да, Темно день. уже. Это день. Темно стало. Пойдем завтра, ладно? Хай, хоҳарони азиз, правильно, если приехала, будь добра, учись и учи детей жить по правилам этой страны. Это мое мнение. Получаешь отсюда, это чисто мое мнение. Правильно, я тоже такого мнения. Надо почитать, уважать все правила.
ман нав омадам, шумо рафтестен, Сумайя Шайхонова. Хай хоҳарҷон, ман барвақт эфира 1 соат пеш сар кардагӣ будам. Ҷамшед Саидов, салом апа, 5 панҷа баробар не? Бале. Так, ҳамин сол қонун биромад, барои ҳар талаба 12 000 медиҳам, барои школьная одежда, барои оилаҳои серфарзанд. Не, хоҳарҷон, Парвина навиштагӣ, ин хел нест. Тарафи мова нест. Ин регионое ки ба фикрам бойтар ҳастанд. Тарафҳои север ба мумкин, тарафҳои Москва ба мо ба нест. Ин хел тамоман нест. Хоҳарҷон, сози тинҷи фарзандот созанд. Шукр, раҳмат. Так. Хай духтаро, кани савол дошта бошед. Марҳамат. Духтаро, Москва уже 4 года, я получаю эти 12 000. Замечательно, замечательно. Я же говорю, это в других регионах. В нашем регионе такой дотации нету. Мам, А, помнишь, конфеты сюда? Это мы конфеты закончились. хорошо. Хай хоҳарони азиз, эфирамона ба охир расонем. То эфирҳои оянда худо нигаҳбони ҳамаи мо бошад. Саломат бошед, сарбаланд бошед, муваффақ бошед. Онҳое ки номнавис нестанд дар ширкати Атоми, марҳамат ба командаи ман, гулдухтарони зебо. Як ҷоя ҳамкорӣ мекунем. Худо нигаҳбони ҳамаи шумо бошад.